يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хушомаден ҳама каса ба канали ма. тарзи омода кардани печени пряники барои шумо пешкаш мекунам, бо мо бошед. духтаро ба мо лозимай 500 грамм ҷирғот. ма ба кефир тайёр накардам. духтаро пешакӣ мегӯм ки ба ҷирғот тайёр кардагиам. 2 дона тухм зардиш, 1 пиёла шакар, 1 қошуқча разрихлитил, баъд ним стакан равған, орда ба чашм мебинем то сахт шуданша. аввал ҷирғота ҳамроҳ мекунем, разрихлитила меандозем, мекобем, реаксия метиҳад аллакай дар даруни ҷирғот. баъд шакара ҳамроҳ мекунем, тухма ҳамроҳ мекунем, зардиша, сафедиша бо 1 пиёла шакар бизе тайёр мекунем. ҳамихел камтар мекобем ки шакар камтар об шавад дарунашда. тухма зардиша ки ҳамроҳ кардем, равғанам ҳамроҳ мекунем, орд қатӣ мешӯрем. духтаро орда бо чашм нигоҳ мекунем. ин як хоҳиши хоҳарак буд ки ҳамхали печени пряника тайёр кунен. ина ма тайёр кардам. и бо омодасозии даври пеш мекардем бо ҳамун рецептояй. ҳамихел болаззат мешавад. шумо ҳам тайёр кунен. беҳад давраҳои пеша ба ёд мебиёрен, давраҳои ҷавонира. мемонем меиста 10 дақиқа истод, камтар рӯ гирифт хамир. баъд тунук мекунем. тунуки бадам намекунем. нишон додагиам тамошо кунем бо диққат. дар ҳарорати 200 градус мепазад. шумо агар ягон чизи буридан хеле формочкаи буриданак надошта бошед, бо ягон бакалай стаканай мешавад ки амихел бо шакли гирд буридан гирен. ин амихел боз волара вақте ки зиёдтар бо мемонем камтар рӯ мегира, боз мебирем то пухтанша. вай рӯ мегира, боз тунук карда мебирем. ҳамихел ҳамаша давом метиҳем. болошда ягон чи намекунем. духтаро хеле фикр накунем тухм ягон чи нест. намихел дар духовка мемонем. бизеша тайёр мекунем. сафеди тухм 2 донае ки зардиша ҳамроҳ кардем дар хамираш, 2 сафеди тухма бо ҳамроҳи шакар бо миксер лат мезанем. кам кам ҳамроҳ мекунем то сахт шуданша. шакараш об мешавад. вақте ба миксер лат мезанен, камтар бисёртар вақт мегира, барое ки шакара бояд об кунен. бизе сахти хушрӯ мешавад. баъд 1 капля уксус ҳамроҳ мекунем ки ҳами таъми тухма бигира. баъзеҳода намефора ҳами таъми тухм, яхел бу мебурора. барои ҳами уксус ҳами буша мегира. баъд хушхӯр мешавад. баъд вақте крема мекунем духтаро дар ҳами пряник вақте хунук мешавад, баъд крем мекунем. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما. занҳои азиз, боз як ширкати беҳтарин ки Greenway ном дорад дар Россия таъсис ёфтааст дар шаҳри Новосибирск. беҳад ширкати хубе ки дар тамоми давлатҳои Европа, Америка, Осиё машҳур шудагиаст. дар 46 давлати дунё машҳур шудагиаст. беҳад ширкати хубе, ҳам маош метиҳад, ҳам тӯҳфа метиҳад. тӯҳфаш духтаро мошин ҳастай. вақте ки шумо кора насб кор мекунен, ба қуллаҳои баланд ки баромаден, мошинам сазовор мешавен. аз ҳар хариди кардагитон шумо да
маош метиҳанд, беҳад условияи зур мондагиянд. Баъд духтаро бо хубиш дар чие ки духиёш стойкияй маҳсулоте ки дар ин ҷа ҳастай ҳамаш беҳтарин маҳсулотҳои сифатдорай, ҳамаш дар дараҷаи олияй. Доруворӣ дорад, витаминҳои беҳтарин дорад, сифатош олияй, барои харобшавӣ ҳастай дору, сертификати ҳалол дорад духтаро. Духиёш 20% маслиния. Маслиния медонем ки стойкия дар Чехия тайёр мешавад духиёш. 7 сол мешавад ин ширката ки машҳур шудагияй. Дар Тоҷикистон ҳам ҳастай филиалш кушода шудаг аллакай. Дар шаҳри Душанбе кушода шудагияй филиалш метавонед бо дили пуркор кунед. Ҳамин 9 март ширкат дар Душанбе кушода шуд. Занҳои мо аллакай кор кардистиянд. Кор беҳад осонай. Шумо номерода муроҷиат кунед, шумода ҳамаша мефаҳмонанд. Касоне ки мехоҳанд кор кардан, хоҳиши кор кардан дорен, мехоҳен зиндагиро дигаргун созен, ҳар моҳа маоши худтона дошта бошен, номерои Гулнозада муроҷиат кунед, номерош дар рӯи экранай. Ҳамаша шумода мефаҳмонад духтаро. Аввал ёд метиҳам, мефаҳмона, маъқул шуд кор мекунед. Ҳамаи пряникорам хел бизе кардам. Бои қайдигарам шудагияй, я тарелкаи дигарам пур шудагияй. 2 лист шудак. Я рецептш 2 лист шуд, 1 литр ҷурғот қатӣ. ин рецепти пеши наҳай духтаро. Ҳоли мепурсен ки кефир ҳамроҳ кунем. Ма ростига ба кефир накардам, ҳичи гуфта наметонам. Ба ҷурғот аймо аввал ки кардем, мемонем қоқ меша бизеш, баъда тарелкаҳо мегирем. тарзи тайёр намудани як намуд хӯроки бениҳоят болаззат угро барои шумо пешкаш мекунам духтаро. Каме равған ҳамроҳ мекунем. Ҳамаи чизоша ман реза кардам. Гӯшт, пиёз, картошка, сабзӣ реза карда бо шакли чоркунҷа тайёр мондам. Хел ҳамаша таф дода сирха карда рӯи ҳамроҳ мекунем. Аввал гӯшта каме сирх мекунем, баъд пиёза ҳамроҳ карда сирх мекунем, картошка, сабзӣ якҷоя ҳамроҳ карда, томат ҳамроҳ мекунам. инҷа 2 намуд томат дорам, ҳам томати помидори холӣ, ҳам томати ҳардуш хонагияй духтаро, ҳам томат бо болгарии сурх. баъд мурч, зира, боз амихе приправаи универсални намак, ҳамаша дар зирбак якҷоя мекунам. нахуд, луби сафед амихе мезирбонем камтар, баъд об ҳамроҳ карда ҷӯшид пасттар мекунем, мемонем. Хӯрок аллакай ҷӯшидестай паст мондам. Салат тайёр мекунем. Салати духтаро хеле слоёни меган. Ман пешвақт бисёр тайёр мекардам, дар канал ҳастай. хостам ки барои шумо боз рецептша монам. Анами хел картошкара камтарак боз намак мекунем. тёрка кардагим. болошам ҳам хел майонез мекунем. Сабзӣ, тухм, лаблабу, зелёни горошек. ҳамашам хел болои ҳам мечинем. Беҳад салати болаззат мешавад. баъд болои аз ҳама охираш ман картошкара хел тёрка кардам. аз сабзӣ гузаронак борик борик шуштум, крахмалш рафт, намак кардам. ҳозир жарид кадистам. ҳамха аз болош ороиш бо картошка, ҳам таъмаш беҳад салата хушрӯ мекунад. картошкаи жаринӣ. ина духтаро осонай рецепташ, ҳамашам хел болои ҳам мемонем. аввал неким картошкара монен салат хел вақте ки бардоштандам дар тарелкаҳо гирифтандам тагиш мустаҳкамай. ҳар қабате ки тёрка мекунем ба қошиқ пресс кунеша. вақте бардоштан дар тарелкаҳо хушрӯ гирифта мешавад салата. نحو سماء مترنمة لا لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا угрода ҳами бридаги тайёр меандозам барое ки вақт надорам, успед намекунам ки дастӣ бубурам угро. ай ҳами меандозам. боз иҷа питса тайёр кардам духтаро. хай питса рецептш бисёре дар каналам. об, намак, орд, каме шакар дар рецептш буд. ба ширам тайёр мекунам. баъд хостам ки хеле
мех ки бад набиёя, барое ки ба ширкини мулоими бад меша питсае ки настаяши камта хрустяши духтаро ма ҳами хел обқа тайёр мекунам питсара. Дута питсаи дига кардам, хай боина мивай хӯрок тайёр кардам, иҷа пряники пухтам, хӯриш тайёр кардам, чоя дам мекунам мемонам. Вақти ифтор шидестаи духтаро 5 дақиқа мондагия хӯрокам мебардорам. Моҳирам жарид кардам духтаро, хай обичне моҳира дар руған бе орд бе ҳичам хел сирхак жарид кардам. Ина чои пудина дора, лимон дора, чои қоқ дора, баъд малина дора духтаро. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириҳотон, барои комментариҳо бениҳоят хуб. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك